Алейкум бародаро, инаи видео дар бораи права. Короче дар ҳами Германия нами хеле ҷо ҳастае ки ягон кас агар мошин ҳай кардан натона миёя нами хеле ҷода ягон кас агар права доштагӣ боша қатъи ҳама одам миёя дар инҷа мошин ҳай мекунад шутоби ёд бигира барои дар инҷа дар Германия як имтиҳон ғалтидан 300 евро 400 евро мешава. Барои ҳами хубтарае ки наҷо хеле ҷода миёй ҳама знакош ҳастай наҷа инаи мошин гаштестай калисо меган калисавой меган чӣ меган хеле ҷода гаштестай ҳама знакош ҳастай ҳама чиз ҳастай. Агар кадмеда дар кор боша адресша гап мезанем и дар эсенай беҳтарин ҷой ҳама знакош ҳастай. Инаҷа стоп лини гардиш тарафи рост знаки аз рӯи си рафтан дар кор дигариш бо камтар уста мери барои поезд омадан знаки поезд меоя бояд манъ кунӣ агар поезд омад иста боша ҳама знакош ҳастай дар инҷа. То парковкаи мошин чӣ хел парковка мекунӣ агар кадме интересова дошта боша права нашод права дар Германия чанд сум мешава чӣ коғаз дар кор боша нависен дар комментария ва ҳама акша шумо дар мефаҳмонам. бо беҳтаринаш ҳамия ки бо забони русирам дора инаи маълимай ино талабаш ҳама чизша мефаҳмонам. ба хубтаринаш ҳамия ки ҳам ба забони русия ҳам ба забони англисӣ. Окей. навази тарафҳои дигарша мефаҳмонем. баъзи мошин қарор кана наҷа маълим ҳамаша мефаҳмона. хай мо да хубтара ки мо маълим дорем. короче аҷа баъзе знакора нишон додан натонистам барое ки торикӣ буд баъзе чизаш аз инҷа нишон наи знаки бояд пропускат кунӣ агар мошин меомадагира холӣ боша метавонӣ бурай. наҷа светофорш Johnny. наҷа знаки стопай бояд мошини меомадагира меомадагия намеомадагия як бор дамҷа бояд манъ кунӣ. хай короче бояд як 5-6 секунд бояд мошина нигоҳ дори баъд далчи ҳай кунӣ. Steht im echt? Und man zählt 21, 22, Ja, das soll ich mir weil schon das gedacht. ist... Steht das wirklich im Buch? Ja, 21, 22 zählt man, weil 1, 2 kann man schnell zählen, aber 21, 22 Ja, sind genau das heißt 2 immer, Sekunden. das sind zwei. наҷа знаке ки nicht. поезд меомадагӣ 50 метр наҷа Das sagt знаки man immer für die гардиш. Sekunden. So, ein Zug kommt. мега поезд омад. Fahr mal dahin. Ich möchte mal gucken, ob der einen Speisewagen hat. An. Ich muss gleich meinen Spiegel ein bisschen einstellen, sonst... Welchen? Diesen hier? Ja, Wie denn? ein bisschen nach oben. наи знаке ки тараф мумкин аст гаштан. Noch ein bisschen? Oben. Und was? хай бародаро агар ягон савол боша ягон чӣ боша нависен дар таи комментария So. ҳамаша чӣ мекунем. Genau. агар кадме бихоҳад ки теорира ба Ein bisschen rechts wäre noch... Zu mir hin? теориша ба Nein, камера гузарона So. нависен ҳамаша мефаҳмонем хушрӯ чанд hast сум du шавад Ahnung, чӣ хел guck mal. мешавад. Guck mal. дар nach таи dem комментария нависен агар бихоҳем ки бо Blinker ist далнишни zurückgefallen. Hast du чанд nicht сум gemerkt? мешавад обши права кардан бо ҳамаша мефаҳмонем. боқӣ дар амони худо боше. бародаро теҷеда подписатсия кунен видеоро дигаро дам расонен бо хубта мешава. боқӣ дар амони худо бошед.